салом. дарси биология. мавзӯъ ҳалқакирмҳо. аҳамияти ҳалқакирмҳо. ҳалқакирмҳо ҳайвонотҳои озод зиндагӣ кунанда буда дар обҳои ширини баҳру уқёнусҳо, дар хокҳои сернам зиндагӣ мекунанд. як намояндаи маъмули ин тип кирми лойхӯрак мебошад. ин тип 12 000 намуд дорад ва даҳҳо намуди он дар ҳудуди Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд. кирми лойхӯрак андозаи баданаш 8-10 сантиметр буда аслан дар хокҳои сернам зиндагӣ мекунад. ғизои кирми лойхӯрак боқимондаи ғизои растанигӣ мебошад ки дар хок пӯсидаанд. вай бештар аз ҳама шабона фаъол буда рӯзона дар зери хок мехобад. ҳангоме ки борон дар фасли баҳор меборад, кирми лойхӯрак ба қисмати болоии замин мебарояд, зеро ки нафаскашиаш маҳдуд мегардад. аз ин рӯ кирми лойхӯракро кирми боронӣ низ меноманд. кирми лойхӯрак ба монанди дигар типи ҳайвонотҳои омӯхташуда, яъне типи лӯндакирмҳо, баданаш аз 3 қабат иборат буда таносуби дутарафа дорад. кирми лойхӯрак аслан фаъолияти ҳаётии худро тавассути нафаскашии тамоми сатҳи пӯст ба роҳ мемонад. аз ин лиҳоз ҳангоми бориши борон, вақте ки маҳдудияти нафаскашӣ ба қабатҳои гуногуни хок боис мегардад, вай ба қисмати болоии замин мебарояд. кирми лойхӯрак фаъолияти ҳаётии худ ва ҳаракаташро тавассути кашишхӯрии ҳалқаҳо ба роҳ мемонад. аз ин лиҳоз дар онҳо ковокии дуюмини бадан селом ташаккул ёфтааст. селом девори махсуси худро дорад, яъне аз ин лиҳоз вай дар ҳар як ҳалқаҳои бадани узви кирми лойхӯрак алоҳида ҷойгир карда шудааст ва ҳангоми ҳаракат кардани кирми лойхӯрак онҳо оҳиста бо маром кашиш мехӯранд ва ҳамин тариқ тавассути ғафз ва борик шудани қисмати бадани кирми лойхӯрак вай метавонад озодона ҳаракат кунад. агар ба сохти берунии кирми лойхӯрак назар кунем, кирми лойхӯрак сохти дукшакл дорад. қисмати сар камтар ғафз, қисмати мобайн яъне миёнбанд ғафзтар ва қисмати дум хеле борик шудааст. дар кирми лойхӯрак баръакси баъзе аз типҳои дигар яъне лӯндакирмҳо системаи гардиши хун ба вуҷуд омадааст ва аз ин лиҳоз системаи гардиши хун ба он водор месозад ки системаи асабашон хуб ташаккул ёфтааст, яъне дар қисмати сари онҳо ҷойгир карда шудааст як ҷуфт чашм, мӯйлабҳо, қилҳо, параподия ки худ вазифаи ҳаракаткунӣ ва худ поймонандро иҷро мекунад, ҷойгир карда шудааст. ғайр аз ин дар қисмати мобайнии бадани кирми лойхӯрак як барҷастагии махсусе дида мешавад ки он миёнбанд ном дорад ва пайваста луоб ҳосил мекунад ва ин луоб имконият медиҳад ки дар оянда тавассути пилла кирми лойхӯрак зиёд шавад. ҷойгиршавии ҳамон миёнбанде ки дар худи танаи кирми лойхӯрак нишон дода шудааст шаҳодати он аст ки кирми лойхӯрак бо доштани миёнбанд исбот мекунад ки яъне ин узви ҳаётан зарури кирми лойхӯрак мебошад ки дар вақти афзоиш кӯмак мерасонад ва ҳамчунин мунтазам луоб ҳосил карда қисмати осебдидаи узви баданро аз нав барқарор месозад. кирми лойхӯрак азбаски хунсо гермафродит дуҷинса мебошад, маҳз тавассути ҳосил кардани пилла ва пинҳон кардани он дар зери хок зиёд мешавад. қисмати думи кирми лойхӯрак нисбатан бориктар мебошад ва тавассути кашишхӯрии ҳалқаҳояш имконият медиҳад ки кирми лойхӯрак озодона дар муҳити хок ҳаракат кунад. агар дар 1 гектар замин 4,5 миллион кирми лойхӯрак ҷойгир карда шуда бошад, пас дар як шабонарӯз ин миқдор кирми лойхӯрак метавонад то 250 килограмм хокро аз рӯдааш гузаронад. хуни кирми лойхӯрак сурх буда пигменти гемоглобинӣ дорад ки ин бартарии ин ҳайвонро нисбат ба дигар гурӯҳи ҳайвонотҳо исбот месозад, зеро ки гемоглобин танҳо дар ҳуҷайраи хуни инсон бештар фаъол мебошад. азбаски вай узви махсуси нафаскашӣ надорад, тавассути сатҳи тамоми пӯсташ нафас мекашад. аз ин лиҳоз вай озодона дар мубодилаи газҳо иштирок карда метавонад ва оксигенро ба тамоми сатҳи бадан интиқол медиҳад.
типи ҳалқакирмҳо ба монанди дигар типҳо таснифоти худро дорад, яъне вай ба се синфи асосӣ ҷудо мешавад. Синфи якум синфи кирмҳои серқилча ё полихетҳо ки намояндагонаш нереида, регардак ва ғайраҳо мебошанд. Синфи дуюм синфи кирмҳои камқилча ё олигохетҳо мебошанд ки намояндагонаш худи кирми лойхӯрак ва найча шаклҳо ба шумор мераванд. ва синфи сеюм синфи шулукҳо ё зулукҳо меноманд ки шулуки тиббӣ ва шулуки аспро дар бар мегирад. ногуфта намонад ки дар баробари кирми лойхӯрак ва хусусияти аҳамияти калон доштан дар ҳаёти одам, ҳамчунин шулуки тиббиро дар соҳаи тиб аз сабаби оне ки дар луъоби таҳони он сафедаи гирудӣ мавҷуд аст ба таври васеъ ва ҳамчун хосияти табобатӣ истифода мебаранд барои лахтшавии хун. ғайр аз ин гуфтам ба маврид аст ки гарчанде ки кирми лойхӯрак ва найча шаклҳо сохти умумӣ дошта ба синфи кирми камқилча ё олигохетҳо дохил шаванд ҳам, вале онҳо аз ҷиҳати ҳаҷм аз якдигар ба куллӣ фарқ мекунанд, зеро найча шаклҳо нисбат ба ҳалқакирмҳо дида андозашон хеле хурд мебошад, вале ранги баданашон сурх мебошад. чуноне ки гуфтем дар ҳалқакирмҳо аз ҷумла дар кирми лойхӯраки гемоглобин дида мешавад, дар хунашон моддаи гемоглобини дида мешавад, дар хуни найча шаклҳо низ ана ҳамин маҳлули гемоглобинӣ мавҷуд аст ки вазифаи асосияш таъмин намудани оксиген ба тамоми сатҳи бадан мебошад. ҳар як мавзӯъ вобаста ба рафти омӯзиш дар баробари назариявӣ ҳамчунин корҳои таҷрибавиро дар бар мегирад ва мавзӯи имрӯзаи мо низ дар баробари маълумоти назариявӣ додан таҷрибаи амалиро талаб мекунад ва барои кори таҷрибавии имрӯзаи мо таҷҳизотҳои зерин зарур аст. 2 ё 3 дона кирми лойхӯрак, зарфи шишагӣ, коғази сафеди намкашида, коғази сафеди ғафс, гира ё пинсет, дар як зарфи махсус хоки намнок, реги намнок ва як порча пиёз зарур аст. шурӯъ мекунем ба рафти амалиёт. рафти амалиёт аз тайёр кардани қафаси шишадевор оғоз мегардад. яъне дар зарфи шишагие ки дар дасти ман мебинед, камтар хоки намнок ва реги намнокро омехта мекунем. реги намнокро омехта мекунем. пас он тавассути гира ё пинсет яке аз кирми лойхӯракро гирифта ба дохили зарф мегузорем. яке аз кирми лойхӯракро гирифта ба дохили зарф мегузорем ва мушоҳида мекунем ки кирми лойхӯрак дар дохили хок чӣ гуна ҳаракат мекунад. кирми лойхӯрак дар дохили хоки намнок чӣ гуна ҳаракат мекунад. баъд аз 2-3 дақиқаи илова кардани кирми лойхӯрак ба хоки намнок карда шуда, аллакай кирми лойхӯрак ба кори худ оғоз мекунад, яъне шурӯъ мекунад хокро аз рӯдааш бо меъёри муайян оҳиста оҳиста мегузаронад. хоб мегузарем ба рафти амалиёти дуюм. дар рафти амалиёти дуюм ба рӯи коғази сафед як дона кирми лойхӯракро гирифта мегузорем ва ҳаракати онро дар рӯи коғази сафед мушоҳида мекунем ки кирми лойхӯрак дар шароити нав худро чӣ гуна ҳис мекунад. ана ин тарзи ҳаракат кардани кирми лойхӯрак дар рӯи коғази сафед.
дар рӯи коғази сафед чуноне ки мебинед кирми лой хӯрак чӣ гуна ҳаракат карда истода аст. оҳиста оҳиста тавассути кашиш додани ҳалқаҳои бадан кирми лой хӯрак ба пеш ҳаракат мекунад. яъне ҳаракати кирми лой хӯрак назар ба хоки намноке ки нав мо илова кардем кирми лой хӯракро дар болои варақ хеле тезтар ба миён омад, зеро ки дар ин ҷо ягон монеае набуд ки вай хок ё регро аз рӯйдааш гузаронад. аз ин лиҳоз кирми лой хӯрак дар рӯи коғази сафед озодона ҳаракат кард. дар ин ҷо як чизро бояд илова кунем ки ҳангоме ки кирми лой хӯрак дар болои варақи сафед агар ҳаракат мекунад, ба тамоми ҳиссиётамон гӯш андохта агар онро гӯш диҳем, чӣ гуна ҳаракат кардани кирми лой хӯрак ҳатто садояшро низ шунидан мумкин аст. акнун ба рафти амалиёти дигар мегузарем. шишаи предметии махсусе ки мо дар рафти таҷҳизот муаррифӣ карда будем ба об тар мекунем ва дар болои ана ҳамин шишаи тар кирми лой хӯракро мегузорем ва мебинем ки дар шароити нав кирми лой хӯрак чӣ гуна ҳаракат мекунад ё худро чӣ гуна ҳис мекунад. яъне мо кирми лой хӯракро ба болои шишаи предметии тар гузоштем ки тар карда будем ва мебинем ки чӣ гуна ҳаракат мекунад. чуноне ки мебинед кирми лой хӯрак дар болои шишаи предметии тар карда шуда тезтар ҳаракат мекунад ва барои худ самти ҳаракатро меҷӯяд. ана ҳамин хел кирми лой хӯрак дар болои шиша нисбат ба коғази сафедида дар муҳити намнок зудтар ҳаракат мекунад. дар рафти амалиёти дигар гуфта шудааст ки андозаи бадани кирми лой хӯракро тавассути ҷадвали махсус чен кунед ки чӣ хел андоза дорад. биётон якҷоя месанҷем. дар дасти ман ҷадвал аст, дар он андозаи муайян нишон дода шудааст ва мо аз он чӣ кор мекунем? истифода мебарем. кирми лой хӯракро мегирем ба як андозаи муайян рост мекунем, баъдан дарозӣ андозаи бадани он дарозиашро чӣ кор мекунем? муайян мекунем. дарозии бадани кирми лой хӯрак тақрибан 7-8 сантиметрро ташкил дод. яъне мо гуфтем ки андозаи бадани кирми лой хӯрак аз 8 то 10 сантиметр мешавад ва ин кирми лой хӯраке ки мо дар рафти таҷриба кори таҷрибавӣ истифода бурда истодаем андозаи миёнаи баданро доро мебошад ва шарти охирин ҳамин буд ки кирми лой хӯракро сохти беруниашро аз назар гузаронед, миёнбандашро ёбед ва ҳалқаҳои дар миёнбанд ҷойгир карда шударо ҳисоб кунед. марҳамат, боз кирми лой хӯраки дарозтарашро мо дастрас кардем, яъне кирми лой хӯраки сеюмро. акнун чӣ кор мекунем? миёнбандашро меёбем ва тавассути ҳисоб кардани он аз миёнбанд мебинем ки чӣ қадар ҳалқаҳо ҷойгир карда шуда аст. яъне ин дар қисмати мобайнии бадан миёнбанд ҷойгир карда шудааст. чуноне ки мебинед ҳалқаҳое ки дар он ҷо ҷойгир карда шуданд 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 миқдорро ташкил медиҳанд. мо гуфтем ки миёнбанди кирми лой хӯрак вазифаи ҳосил кардани луоб ва пилларо иҷро мекунад. ана ин буд рафти амалиёти имрӯза ва дар охир гуфта шудааст ки коғази намнокро гирифта ҷамъ мекунем, ба дохили зарф меандозем ва дар дохили зарф кирми лой хӯракро андохта ҳаракати кирми лой хӯракро мушоҳида мекунем ки дар шароити нав кирми лой хӯрак чӣ гуна ҳаракат мекунад. ва чуноне ки мебинед ҳаракати кирми лой хӯрак дар болои коғази намнок дар аввал суст, баъдан тезтар мешавад, зеро ки вай ба қисмати болои коғаз баромада истодааст, вале ба ҳар ҳол
дар шароити намнок, яъне қафаси шишадеворе ки мо пештар аз ҳама тайёр намуда кирми лои хӯракро илова намуда будем, қариб ки беҳаракат аст, зеро ки вай аз рӯдааш хок ва регро гузаронида истодааст, аммо дар болои коғази сафед ва коғази намнок кардашуда тезтар ҳаракат карда метавонад. Ин буд кори таҷрибавӣ вобаста ба мавзӯи имрӯза ки танҳо таъсири ангезандаҳояш нишон надода монд ва дар охир таъсири ангезанда, яъне ангезишашро мебинем ки агар мо ба қисмати сар ё думи кирми лойхӯрак бо каме аз пиёз таъсир расонем, чӣ гуна вай ангезишро нишон медиҳад, зеро ки дар байни дигар типҳо типи кирми лойхӯрак, яъне ҳалқа кирмҳо қобилияти баланди эҳёшавиро доро мебошад. хуб, кани марҳамат ҳозир санҷида мебинем. Барои он ки ба шумо боз ҳам маълумтар гардад, мо ана ҳамин хел мегузорем, баъдан ҳаракатро мебинем. Дидед чӣ қадар ҳаракаташ тезтар мешавад. яъне ҳар куҷое ки пиёз таъсир мекунад, моддаи эфирӣ дорад, вай ҳаракати кирмро дучанд мегардонад. ана ҳамин хел ҳаракати кирм тағйир меёбад. яъне ин бозгӯи он аст ки вай таъсири барангезандагии худро бо таъсир расонидан бо пӯсти пиёз ё яке аз қисмҳои пиёз аллакай нишон дода истодааст. хуб, ин буд кори таҷрибавии имрӯзаи мо вобаста ба мавзӯи имрӯза. акнун ба қисмати дигари мавзӯи имрӯза, яъне аҳамияти ҳалқакирмҳо дар табиат ва ҳаёти инсон мегузарем. аҳамияти ҳалқакирмҳо дар табиат ва ҳаёти инсон бениҳоят муҳим аст, зеро ки онҳо дар хокҳои сернам зиндагӣ карда хокро ковок, мулоим ва омехта мегардонанд. дар он ҷое ки кирми лойхӯрак зиндагӣ мекунад, онҳо боқимондаи пӯсидаи растаниҳоро ба лонаи худ оварда таркиби хокро аз моддаҳои пӯсида бой мегардонанд ки ин қобилияти аз пору хок бой гардидани хокро исбот месозад ва исбот карда шудааст ки дар он ҷое ки кирми лойхӯрак аз ҳама бештар зиндагӣ мекунад, хоки он замин ҳосилхез ва растаниҳое ки дар он ҷо нашу намо меёбанд аз ҳама бештар ҳосили хуб ба бор меоранд. дар баъзе ҳолатҳо кирми лойхӯракро дар соҳаи тиб ҳамчун маводи табобатӣ истифода мебаранд, аз вай ҳар гуна доруҳо тайёр мекунанд ва ҳамчунин кирми лойхӯрак дар рафти ҳаёт барои тоза намудани таркиби хок, қубурҳои об ва ғайраҳо ҳамчун воситаи мелиоративӣ дар дигар манотиқи дунё ва мамлакатҳо низ истифода бурда мешавад. кирми лойхӯрак дар силсилаи ғизоии байни ҳайвонот фаъолона иштирок намуда, ҳамчун маҳсули ғизоии кӯрмушҳо, хазандаҳо ва умуман ғугҳое ки дар қисмати болоии замин, яъне хок зиндагӣ мекунанд, истифода бурда мешавад. яъне нақши кирми лойхӯрак дар силсилаи ғизоӣ ба ғоят муҳим мебошад. дар баъзе ҳолатҳо кирми лойхӯракро кирмҳои санитар меноманд, зеро ки онҳо хусусияти бартараф кардани ифлосиҳои таркиби хокро доранд ва дар баъзе ҳолат бошад кирми лойхӯракро барои ҳосил намудани порухок истифода мебаранд ки ин ба соҳаи кишоварзӣ манфиати хеле бештар меорад. чуноне ки гуфтем, дар байни баъзе аз ҳайвонотҳо аз ҳама бештар кирми лойхӯрак дар системаи гардиши хуни худ пигменти гемоглобинӣ дорад ки ин бартарии ин ҳайвонро нисбат ба дигар гурӯҳи ҳайвонотҳо исбот месозад, зеро ки гемоглобин танҳо дар ҳуҷайраи хуни инсон бештар фаъол мебошад. азбаски вай узви махсуси нафаскашӣ надорад, тавассути сатҳи тамоми пӯсташ нафас мекашад. дар кирми лойхӯрак ана ҳамин пигменти гемоглобинӣ хеле хуб ташаккул ёфта аст. азбаски кирми лойхӯрак аз ҳама бештар шабона фаъол аст ва рӯзона дар тарқишҳои хок пинҳон мешавад, гуфтем, қурбоқаҳо аз ҳама бештар кирми лойхӯракро ҳамчун ба сифати ғизо бештар истифода мебаранд. ин буд мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи
типи ҳалқакирмҳо, аҳамияти ҳалқакирмҳо дар табиат ва ҳаёти инсон ва кори таҷрибавии мо вобаста ба мавзӯи имрӯза сохт ва ҳаракати кирми лойхӯрак, мушоҳида дар бораи ҳаракати кирми лойхӯрак ва таъсири барангезандаҳо ба узви кирми лойхӯрак.